салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Суперлига ба фикрам ахиран таъсис меёбад. одамоне ки барои ин корро ташкил кардан камари ҳиммат баста буданд, мисле ки ҳоло ҳам болои ин кор мекунанд ва ҳамагон гӯш ба қимор мурофиаи судӣ дар Люксембургро интизор ҳастанд. мусоҳибаи калони Флорентино Перес атрофи кулли мавзӯъҳои футболӣ дар шабакаи Эл Чирингито ҳоло сархати кулли расонаҳои хабарӣ гаштааст. баъди ин мусоҳиба маълум гардид ки Перес ва ҳамтоҳои ӯ аз қабили раҳбарони Барселона ва Ювентус муқобили мафияи УЕФА бо роҳбарии Александр Чеферин ва Носир Ал-Хелайфи, президенти ПСЖ ва раҳбари Ассотсиатсияи бошгоҳҳои аврупоӣ муборизаи беамон вуҷуд дорад. Перес гуфтааст ки аз таъсиси Суперлига ҳеҷ гоҳ даст намекашад ва ба муваффақияти он боварӣ дорад. ӯ иброз намудааст ки ҳоли ҳозир мо ҷавоби суди Люксембургро интизор ҳастем. баъди машварати суд хулосаи онҳоро дар мавриди пешниҳодҳои мо шунидан лозим меояд. гумонам мо ҳуқуқи таъсис додани мусобиқаи футболӣ миёни худро дорем. инро ҳама медонад ки УЕФА ин монополия аст, аммо дар Иттиҳоди Аврупо миёни 27 кишвари узв рақобат сутуни асосӣ мебошад. мо аз берун шудан аз Лигаи Чемпионҳо ҳеҷ гоҳ наметарсем, ҳарчанд онҳо моро аз аввал ҳушдор медоданд ва таҳдид мекарданд, гуфтааст Флорентино Перес. Перес ҳоли ҳозир даврони 75-солагии худро мегузаронад ва ҳоло ҳам муисафед дар фикри ташкил кардани як ниҳоди бузурги футболӣ аст. Суперлигаро таъсис додан ин қадар мушкил бошад, баъд ҳамин Узбекистон, Туркия ва Швейтсария чӣ хел таъсис дода бошанд? дар рухсатӣ ҳамаи футболбозон дар истироҳатгоҳҳо ва маконҳои маишӣ мегарданд, аммо Лионел Мессиро виҷдонаш нагузошт ки касе дар беморхона аз дарди ҷонкои саратон азоб кашаду ӯ дар яхтаи $1 миллион миёни уқёнус равад. барои истироҳат вақт мерасад. хулас дирӯз Лионел Месси бо ҳамроҳии ҳамсараш ба маркази бемориҳои саратони кӯдакона ба шаҳри Барселона рафт ва аз аҳволи онҳое ки аз ин бемории душвортабобат азоб мекашанд огаҳӣ пайдо кард. Месси аз ҳисоби фонди хайриявии худ барои беҳтар кардани шароити табобат маблағи муайян гузаронида буд ва акнун хостори он шудааст ки маблағи пардохт кардааш чӣ натиҷа дод. ӯ ин хабарро тавассути саҳифаи инстаграмаш паҳн кард ва навишт ки ман воқеан мехостам аз вазъи маркази саратони кӯдакона ки ба беморхонаи машҳури Сан Жоан де Деу тааллуқ дорад дидан намоям. ҳақиқат ин ҷост ки ман мехостам бо чашмони худам бубинам ки баъди лоиҳае ки фонди мо сармоягузорӣ кард корҳо дар ин ҷо чӣ гуна сурат мегиранд. ман мехоҳам ба кулли онҳое ки болои ин лоиҳа кор кардан изҳори сипос намоям. хеле хурсанд мешавам вақте ба касе кӯмак мерасонам ва онҳое ки дар қатори ман барои кӯдакони бемории саратон дошта кӯмаки худро дареғ надоштанд сипос мегӯям, навиштааст Лионел Месси. беҳтарин футболбоз беҳтарин амалҳоро анҷом медиҳад. ана барои чӣ ин хел одамонро назар карда мегӯянд. ман Месси, Муҳаммад Салоҳ, Роналду, хулас 50% пулдорҳо фақат дар андешаи кӯмак ба ниёзмандон ҳастем. мисли мо зиндагӣ кунед. хоксории навбатӣ аз ҷониби футболбози машҳури сенегалӣ Садио Мане. ин футболбозро ба саховатмандиву хоксориаш дар расонаҳои иттилоотӣ ва шабакаҳои маҷозӣ хеле зиёд муҳокима мекунанд ва ин навбат кореро кард ки бар сари ҳеҷ кас шояд намеомад. аксе ки чанд рӯзи охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад ва он ҷо Садио Мане рӯи майдони пур аз лой ба футбол машғул аст ба истилоҳи фейк нест, ҳақиқат дорад. ӯ 2 рӯз пеш дар деҳаи худ футболи калон ташкил намуд ва ситораҳои футболи Сенегалро даъват карду аз ҳисоби бачаҳои маҳалла даста таъсис дод ва мусобиқа карданд. Мане деҳаи камбағалонаи худро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунад. Мане дар деҳаи худ Бамбали бозӣ ташкил кард ва Папи Сисе, Элхаҷи Диюф ва Мбае Деаньеро даъват намуд то таби ҳамдиҳаҳои худро шод гардонида бошад. ӯ болои навори паҳншуда навиштааст ки баргашт ба решаи худ ва бозӣ дар майдоне ки ҳама чи аз он ҷо оғоз шуда буд. дар навор дида мешавад ки чӣ хел футболбозони касбӣ дар майдони пур аз хоку чанг ва лою бидуни сабза дар фазои футболи деҳа бо бачаҳои ба қавли қишлоқӣ футбол бозӣ мекунанд. Садио Мане аслан худ бо саховатпешагиву хоксорӣ ва заминӣ будан миёни умма маъруфият пайдо кардааст ва аз ҷониби ӯ махсусан дар Бамбали мактабу масҷид ва майдону бунгоҳҳои тиббӣ бунёд ва ба фаъолият пардохтанд. аз рӯи одат Мане ҳар сол ба деҳаи худ бармегардад ва барои кӯдакону сокинони маҳалла тӯҳфаҳо мебарад ки
ин аллакай ба анъана табдил ёфтааст. футболбозони бузург дар чунин шароитҳо ба оя расиданд. дар мо аз беҳунарӣ шароит баҳонаи аввал аст. мисле ки шаб свет набуд, дарс сайёр накардам. Эрлинг Ҳоландро имрӯзҳо дар ҳама ҷо дида мешавад. мисле ки ким кадом як нафари ношиносро дар кӯчаву паскӯчаҳо хеле зиёд мебинӣ ку. ӯ дар 4 рақобати марҳилаи тобистонаи Лигаи Миллатҳо бозӣ кард ва дар гузариши трансферӣ бо дастаи Манчестер Сити чанд вақт банд буд ва ҳамчунин ба ӯ муяссар гардид ки бо шоҳзодаҳо бозии дӯстона гузаронад. гап сари шоҳони англис намеравад, балки шоҳу шоҳзодаҳои Норвегия меравад. чорабинӣ дар Скау гумхонаи расмии шоҳзода ҳокони Норвегия ва ҳамсари ӯ валиаҳд Метти Марид баргузор шуд. ҳар ду аъзои оилаи шоҳона дар як даста бо Эрлинг бозӣ мекарданд. инчунин фарзандони онҳо маликаи 18-сола Ингрид Александра ва шоҳзода Свере Магнуси 16-сола рақибони дастаи Вивил Ил мебошанд ки барои фароҳам овардани имкониятҳои варзишӣ барои маъюбон кӯмак мекунанд. ва ҳарчанд Метте Марид 1 гол ва Свере Магнус 2 гол заданд, аммо тими Ҳоланд ва хонадони шоҳона бо ҳисоби 9-10 шикаст хӯрданд. Эрлинг Ҳоланд ҳатто корди зард гирифт. бозии мазкур дар натиҷаи ҳамкории хонадони шоҳзода ва Ассотсиатсияи футболи Норвегия ба роҳ монда мешавад ки ҳамасола баргузор мегардад ва бо сабаби ба миён омадани пандемияи ҷаҳонӣ аз соли 2019 барпо нагардида буд. аз ин рӯ баъди соли 2019 аввалин бор аст ки ин анъана боз ба идомаёбии худ оғоз мекунад. Ингрид Александраи 18-сола ки қарор аст баъди 600 сол боз аввалин хонуми ҳукмфармо ё худ маликаи Норвегия шавад, ба наздикӣ ба ифтихори рӯзи зудрӯзаш консерти калон бо иштироки машҳуртарин сарояндаҳои ҷаҳонӣ барпо хоҳад кард. Ингрид Александра дар аксҳо хеле зебо ба назар мерасад. хулас ба забони мардакӣ гап занем, Ҳоланд имкони хубе барои шоҳ шуданро дорад, агар ҳунар дошта бошад. як хабари кӯтоҳ аз ҳаёти шахсии бо Садио Мане ба шумо мерасонем. табъи зангирии Садио Мане ба табъи зангирии бачаҳои тоҷик хеле монанд будааст. ӯ намехоҳад духтареро ба занӣ гирад ки дар Инстаграм, ТикТок, ВКонтакте ҳар рӯз як аксия аз лабҳои нав фарбеҳшуда ворид шавад. ӯро ниҳоятан суол доданд ки чаро оиладор намешавад. ҳамлагари сенегалии Ливерпул Садио Мане гуфт ки ҳамсари ояндааш набояд дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол бошад. бисёр духтарон аз ман мепурсиданд ки чаро издивоҷ накардам, аммо мебахшед, шумо вақтро беҳуда сарф мекунед. зане ки ман мехоҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ нахоҳад буд. ҳоли ҳозир Мане андармони мавзӯи трансферӣ аст ва бошгоҳи олмонии Бавария барои футболбози 30-сола 35 миллион евро ҷамъи 5 миллион евро мукофотпулӣ пешниҳод мекунад ки пас аз шумораи муайяни голҳои ҳамлагар пардохт карда мешавад. ва ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.